Дуруд, бинандагони азиз. Охирин таваллуди Тоҷикистону ҷаҳонро аз студияи марказии Радиои Озодӣ дар Прага пешниҳоди шумо мекунем. Имрӯз 2 июл, Шаҳло Гулхоҷа ҳастам ҳамроҳатон. Нахуст таваҷҷӯҳ намоед ба сархати мавзӯи барнома. Дар шимоли Тоҷикистон 29 оилае, ки хонаҳояшон дар пайи низои марзии моҳи апрел вайрон шуда буд, имрӯз соҳиби манзили нав гардиданд. Ҳукми шаш муҳоҷири тоҷик дар робита ба марги варзишгари рус содир шуд. Онҳо аз 4 то 7,5 солро дар зиндон сипарӣ хоҳанд кард. Ва издивоҷҳои хешу таборӣ сабаби ба дунё омадани кӯдакҳои маълул мешавад, аммо иллатҳои дигар низ будааст. Агар вазнашон аз 1500 грамм кам бошад, 27,8 фоизаш гирифтори ҳамин беморӣ мешаванд, фалаҷи мағзи сар. Субҳи имрӯз ва бо гузашти 2 моҳ аз даргириҳои марзии Тоҷикистону Қирғизистон, сокинони ду деҳаи шаҳри Исфара соҳиби манзили нав шуданд. Калиди хонаҳои муҷаҳҳазро раиси вилояти Суғд Раҷаббой Аҳмадзода ба онҳо супорид. Баъди он ки дар муноқишаи охири моҳи апрел хонаҳои 29 оила қисман ва ё пурра вайрон шуд, барояшон дар деҳаҳои Хоҷаи Аъло ва Сомониён манзил бунёд карданд. Раҳбари ситоди вилоятӣ дар умури барқароркунии оқибатҳои низоъҳои назди сарҳади Суғд гуфтааст, сохтмони хонаҳоро асосан сохторҳои вилоятӣ бар уҳда гирифтанд. То кунун мақомот расман зиёни расида аз муноқишаи марзӣ дар Исфараро эълон накарданд. Тибқи ҳисобҳои пешакӣ, мизони зарар тақрибан 12 миллион сомониро ташкил медиҳад. Додгоҳи дар Москав шаш шаҳрванди Тоҷикистонро дар марги варзишгари рус Сергей Чуев айбдор дониста, аз 4 то ба 7,5 соли зиндон маҳкум кард. Айбномаи расмӣ, ки борҳо тағйир ёфт, ҳамоно шубҳабарангез боқӣ мемонад, вале қазия бо он машҳур аст, ки айбдоршавандагон дар лаҳзаи боздошташон дар моҳи ноябри соли 2019 бо нимурён кардани пушти онҳо аз тарафи пулис таҳти фишору таҳқир қарор доштанд. Ҳамкорам Мирзонаби Холиқзод ин мавзӯъро пайгирӣ кард ва ҳоло бо мо дар студия аст. Дуруд бар шумо ва бигӯед, ки ҳукм кай содир шудаву муҳоҷирон ба чӣ гунаҳгор дониста шуданд? Бале, ҳукми ин шаҳрвандони Тоҷикистонро додгоҳи ноҳияи Зюзинои Москав рӯзи 29 июн содир кардааст. Ҷумъа Сафаров, падари Фаридун Сафаров, яке аз маҳкумшудаҳо, рӯзи 2 июл ба Радиои Озодӣ гуфт, додгоҳи ноҳияи Зюзинои Москав чанд рӯз қабл писари ӯ Фаридун Сафаровро ба 7,5 соли зиндон маҳкум кард. Вай гуфт, ду нафари дигар 4 солӣ ва се нафари боқӣ 4,5 солӣ аз озодӣ маҳрум карда шуданд. Фаридун Сафаров бо моддаи 111 қисми 4 Кодекси ҷиноии Русия, амале ки барои беэҳтиётӣ ба марги инсон шуд, гунаҳгор дониста шуд. Ин моддаи қонуни ҷиноии Русия то 15 соли зиндонро пешбинӣ мекунад. Ҳамроҳони Сафаров бо ҷурми дигар, авбошии гурӯҳӣ, муҷрим шинохта шуданд. Маҳкумшудаҳо Фаридун Сафаров, Рустам Аминов, Фирӯз Сафаров, Неъматҷон Бобоев, Мирзошавкат Туфалангов ва Мероҷиддин Аловиддинзода сокинони ноҳияи Мастчои вилояти Суғд ҳастанд. Ҷумъа Сафаров, падари яке аз маҳкумшудаҳо, афзуд, аз ҳукми содиркардаи додгоҳ розӣ нест, ҳоло бо вакили дифоъ машварат дорад ва ният дорад ба зинаи болоии додгоҳи Русия шикоят барад. Ёдам ҳаст, вақте аксҳои рӯ ба девор ва баданҳои урёни ин шаш ҷавони тоҷик нашр шуда буд, мақомоти тоҷик вокуниш нишон дода, аз ҳамтоёнашон хоста буданд, ки ин масъаларо таҳқиқ кунанд. Оё касе аз кормандони пулис ва ё тафтишот барои чунин худсарӣ ҷазо гирифтанд ё не? Бибинед, Шаҳло, ҳам ваколатдори ҳуқуқи инсони Тоҷикистон, ҳам додситони кулли кишвар ва инчунин раиси Маҷлиси миллии Тоҷикистон, Вазорати корҳои хориҷӣ, баъзе аз ҳизбҳои сиёсӣ, фаъолони муҳоҷирон садои эътироз баланд карда буданд, вале дида шуд, ки ҳамаи ин натиҷае надод. На касе ҷазо гирифт ва на дар ин бора баррасӣ шуд. Ин шаш нафар таи 2 соли ахир дар боздоштгоҳи муваққат дар СИЗО нигоҳ дошта мешуданд ва мурофиаи додгоҳӣ бо назардошти хуруҷи бемории COVID-19 ба таъхир афтода буд. Игор Кайдан, вакили мудофии яке аз гумонбарон, мегӯяд, ба иттилои ӯ ходимони пулиси ноҳияи Зюзино дар ин кор даст доранд, вале мақомот барои ба ҷавобгарӣ кашидани онҳо роҳ надоданд. Ба ғайр аз ин, муҳоҷирони тоҷик аз тарафи пулиси Русия туҳмат шуданд, ки гӯё ба зани ҳомила ва кӯдакон ҳамла карданд. Инҳо исботи худро наёфт ва касе ҳам барои туҳмат ҷазо надид. Ёдовар мешавам, Сергей Чуев, варзишгари рус, шаби 8 июни соли 2019 дар ҳудуди боғи ландшафтнии минтақаи Бутовои ҷанубии шаҳри Москав кушта шуд. Мақомоти Русия 6 муҳоҷири тоҷикро дастгир кард ва гуфтанд, онҳо ба сару тани ҷабрдида осеб расониданд ва дар натиҷа ӯ ба об афтод. Дар ҳамон ҳолат ҳам латукӯби ӯро идома доданд ва дар натиҷа ӯ ғарқ шудааст. Сипос барои суҳбати фарогир. Чанд рӯз ба ин тараф корбарони бархе аз ширкатҳои мобилӣ дар Тоҷикистон аз дастрасӣ надоштан ба шабакаи иҷтимоии Фейсбук шикоят доранд. Ба гуфтаи онҳо, аз рӯзи сешанбе ба ин тараф наметавонанд тариқи паёмрасон ё мессенҷери Фейсбук СМС бифиристанд. Муллораҷаб Юсуфӣ ва Барод Юсуфӣ талош карданд сабаби ин маҳдудиятро муайян намоянд. Чанд рӯзи ахир дар саросари Тоҷикистон шабакаи иҷтимоии Фейсбук ба як мушкили ғайримаъмулӣ рӯбарӯ шудааст. Корбарони Фейсбук аз он шикоят доранд, ки баъзан паёмрасони ин шабака кор намекунад ва баъзан хабарҳои саҳифа нав намешаванд. Мақсад, ҳамон лентае, ки хабарҳоро нишон медод, ҳавай, мақсад, загрузка мерафтам, нишон намедод ҳамо амалҳоро. Пас аи бо, мақсад, Фейсбук ҳамчун маҳкам буд, тамоман даромадан ба Фейсбук манъ буд, намешуд даромадан. Масъулони хадамоти алоқаи Тоҷикистон дар як паёми телефонӣ посух доданд, ки шабакаи иҷтимоии Фейсбук дар ҳудуди Тоҷикистон фаъол аст, дар ҳоле ки хадамоти паёмрасони ин шабака аз тариқи компютер тақрибан дар ҳамаи ширкатҳои ироакунандаи интернет фаъол нест. Мушкили дастрасӣ ба Фейсбук аз рӯзи 29 июн оғоз шуд ва ба гуфтаи корбарон, ворид шудан ба Фейсбук ва фиристодани паёмак аз тариқи мессенҷери Фейсбук дастнорас шудааст. Барои намуна, агар шумо хоҳед, ки аз тариқи паёмрасони Фейсбук ва ё мессенҷер ба ягон нафар паём нависед, ин паёми шумо намеравад ва дар ин ҷо ҳам нишон медиҳад, ки гӯё интернет пайваст нест. Вале вақте филтршикан ва ё ба истилоҳи маъруф VPN пайваст мекунед, ин паёмаки шумо тариқи Фейсбук ирсол мешавад. Масъулини ширкатҳои интернетрасон мушкили дастрасӣ ба Фейсбук ва бахусус паёмрасони он ё мессенҷерро тасдиқ мекунанд, вале ин ширкатҳо расман намехоҳанд дар ин бора суҳбат кунанд. Намояндаи як ширкати интернетрасон бо шарти зикр нашудани номаш ба Радиои Озодӣ гуфт, онҳо ин мушкилро мушоҳида карданд, ки наздики 4 рӯз аст, ки давом дорад, вале ин мушкил аз онҳо вобаста нест. Бархе мутахассисон ин мушкилро ба маркази ягонаи коммутатсионӣ рабт медиҳанд. Бо эҳтимолияти зиёд гуфтан мумкин аст, ки гап дар сари фаъолияти маркази ягонаи коммутатсионӣ ва фаъолияти ҳамон монополист меравад, чунки мушкил дар он ки пайдо шуд, пас мушкил дар ҳамаи провайдерҳо пайдо мешавад. Маҳдуд шудани дастрасӣ ба шабакаҳои иҷтимоӣ ва сомонаҳои хабарӣ дар Тоҷикистон ҳарфи нав нест. Бештар аз 5 сол аст, ки гоҳ-гоҳ дастрасӣ ба шабакаи Фейсбук ва сомонаҳои хабарӣ чун Озодӣ ва Азия Плюс маҳдуд мешавад. Аз ҷумла аз моҳи апрел ба ин тараф дастрасӣ ба сомонаи Озодӣ дар Тоҷикистон маҳдуд аст. Мақомот ҳеҷ гоҳ сайтбандиро эътироф накарданд. Муллораҷаб Юсуфӣ, Барот Юсуфӣ, Озодӣ, Душанбе. Барномаро идома медиҳам. Департаменти давлатии Амрико мегӯяд, бо вуҷуди саъю кӯшишҳои афзояндаи ҳукумати Тоҷикистон барои мубориза бо қочоқи инсон, талошҳои кишвар дар ин замина ба меъёрҳои ҳадди аққали байналмилалӣ мутобиқ нест. Дар гузориши солонаи вазорат, ки рӯзи 1 июл нашр шуд, омадааст, бо вуҷуди иддаоҳо дар бораи даст доштани худи мақомот дар хариду фурӯши инсон, ҳукумат дар бораи муҳокимаву ҷазо гирифтани чунин гунаҳгорон ҳеҷ хабаре надодааст. Ҳамкорам Тоҳири Сафар ин гузоришро хулоса кард ва қабл аз барнома нахуст аз ӯ ҷузъиёти гузоришро пурсидам. Бале, дар ин гузориш ҳукумати Тоҷикистонро аввал барои он ситоиш карданд, ки барои қочоқи инсон ҷазои сахт ва то 7 соли зиндон таъин кард, бо ислоҳи қонун фарзандхонии ғайриқонуниро, ҳатто агар ҳадафаш истисмор ҳам набошад, фурӯши кӯдак донист. Соли 2019 дар Тоҷикистон 19 парвандаи хариду фурӯши кӯдаконро сабт карданд ва Вазорати умури хориҷии Амрико гуфтааст, ки пандемияи COVID-19 ба ҳукумат имкон надод, ки имконоти лозимро барои мубориза бо қочоқи инсон истифода барад. Бино ба омори расмӣ, дар Тоҷикистон соли 2020 ҳукумат 10 парванда бо ширкати 21 муттаҳам ба қочоқи инсонро баррасӣ кардааст, ки назар ба соли 2019 зиёдтар аст. Дар умум соли гузашта дар Тоҷикистон 26 нафарро барои истисмор ва ё қочоқи занону духтарон ба хориҷ ҷазо доданд. Дар гузориш ҳамчунин омадааст, ки соли гузашта теъдоди бештари онҳое, ки ҷабри истисмор ва зулми қочоқбарони инсонро кашиданд, таҳти ҳимояти ҳукумат қарор гирифтанд. Бо вуҷуди ин талошҳо, ба гуфтаи Вазорати умури хориҷаи Амрико, дар Тоҷикистон ҳанӯз мушкилот зиёд аст ва одамони зиёде истисмор мешаванд. Занону духтаронро ба танфурӯшӣ ва кӯдаконро ба гадоӣ маҷбур мекунанд. Соли 2020 дар Тоҷикистон 24 нафареро, ки шоҳиди чунин рӯзҳои талхе шудаанд, сабти ном кардаанд. Суоли дигари ман доир ба сарнавишти баъзе аз занони тоҷик буд, ки фирефта шуда ба Сурияву Ироқ афтодаанд. Оё дар бораи онҳо чизе гуфта шудааст? Дар гузориши имсолаи вазорат аз сарнавишти он занони тоҷик албатта ёдовар шуданд, ки баъзеашон бо ваъдаи издивоҷ ба Сурияву Ироқ рафтанд ва ҳамчун ғуломи ҷинсӣ ба ҷангҷӯёни гурӯҳи давлати исломӣ фурӯхта шуданд. Муаллифони гузориш гуфтанд, бисёре аз занони тоҷик ё бо шавҳарашон ба Сурияву Ироқ рафтанд, бешавҳар монда дар баробари танфурӯшиву истисмор осебпазир шуданд. Баъзе аз кӯдакони ҷангҷӯёни тоҷик дар гурӯҳи давлати исломиро тирандозиву куштан нишон доданд, то дар оянда аз онҳо истифода баранд. Ҳамкорам Тоҳири Сафар буд, ки қабл аз барнома бо мо суҳбат кард. Моҳи ҷорӣ расо 5 сол мешавад дар Тоҷикистон никоҳи хешу таборӣ манъ ва ташхиси тиббӣ пеш аз издивоҷ ҳатмӣ гардид. Мақомоти тоҷик гуфта буданд, ки мехоҳанд ба ин васила аз таваллуди кӯдакони носолим ҷилавгирӣ кунанд. Аммо тавре кандукови Нигораи Фазлиддин нишон медиҳад, чунин тадобир вазъиятро дигар накардааст. Робияи дувунимсоларо дар як рӯз ба гуфтаи падараш даҳҳо бор табларза мегирад. Ӯ аз бемории сар ё эпилепсия ранҷ мебарад. Падари Робия, сокини 36-солаи шаҳри Душанбе, Саидвалӣ Саидов мегӯяд, зиндагии оилаи ӯ баъди таваллуди духтари маълулаш тамоман ба ҳам хӯрд. Ҳоло волидони Робия, ки бо ҳам хешу таборанд, тасмим доранд аз ҳам ҷудо шаванд. Ҳоло тифли бемор бо модараш аст. Ин пеш айнам буду, не ки баъди ҳамин духтарчаам, ки хеле мариз таваллуд шуд, мумкин аст, ки ҳаминам сабаби як қисми зиндагӣ, ки хунук шудагӣ ҳаминам буд. Саидвалӣ бо духтари холааш издивоҷ кардааст ва 3 фарзанд дорад. Пеш аз Робия ду навзоди ӯ бемор таваллуд шуда фавтидаанд. Мо анализ споридем, духтуро ба муроҷиат кардем, гуфтанд, ки вай хунотон як. Бинобар омори расмӣ, дар соли 2020 дар кишвар 28076 нафар кӯдаки дорои имкониятҳои маҳдуд ба қайд гирифта шудааст. Омилҳои асосии афзоиши кӯдакони маълулро пизишкони тоҷик ба никоҳи хешу таборӣ ва вазъи нохуби саломатии модарон рабт медиҳанд. Байни модару падару модар ба хешу таборӣ бошадам, яке аз сабабҳои таваллуд шудани кӯдакҳои камвазн шуда метавонад. Кӯдакҳое, ки агар вазнашон аз 1500 грамм кам бошад, 27,8%-аш гирифтори ҳамин беморӣ мешаванд, фалаҷи мағзи сар. Нигарониҳо аз афзоиши навзодони дорои нуқси ҷисмонӣ дар Тоҷикистон дар ҳолест, ки ҳанӯз 5 сол мешавад мақомоти ин кишвар барои пешгирӣ аз таваллуди кӯдакони бемор никоҳи хешутабориро манъ кардаанд. Мақомот гуфта буданд, чунин издивоҷҳо сабаби асосии таваллуд шудани 30% кӯдакони бемору маъюб аст. Барои пешгирӣ аз ин дар кишвар аз 1 июли соли 2016 санҷиши ҳатмии хуни арӯсу домоди оянда пеш аз тӯй ҷорӣ шуд, вале омори 5 соли ахир нишон медиҳад, ки вазъ беҳтар нашудааст. Зоҳиран сабаб танҳо ин набудааст. Шахсан агар худамро гирам, мегӯям, падару модари ман мисол хешу табор ҳастанд, духтару амак, писарамак, онҳо никоҳ шудаанд ва ман маъюб ҳастам, аммо маъюби таваллуд нею, баъд аз он, баъд аз касалии фалаҷ гирифтор шуда, маъюбият ба даст. Ба гуфтаи Ҳамроев, маъюбии бештари кӯдакон пас аз таваллуд ошкор мешавад. Онҳо вақте ба синни муайян мерасанд, ношунавоӣ, нобиноӣ ва фалаҷи онҳо аён мегардад. Дар Тоҷикистон соли 2020 67 ҳазор никоҳ ба қайд гирифта шудааст. Ин шумора нисбат ба соли гузашта 15% кам аст. Маълум нест, ки чанд дарсади ин шумора никоҳи хешутаборист. Бинандагони азиз, ин матлаби охири барномаи имрӯз буд. Сипос аз якояки шумо, ки то ин дақиқа моро ҳамроҳӣ кардед ва хабарҳои бештар аз ин дар вебсайти мо гузошта мешавад. Азизон, бароятон дар ду рӯзи оянда истироҳати бо фароғат мехоҳам ва худро эҳтиёт кунед. Худо нигаҳдор.